салом алейкум ҳамватанони азиз, ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам ва ҳаминро ба шумо гуфтаниям ки саволҳо зиёд такрорӣ мешаванд. хоҳиш мекардам ки ҳамун видеое ки дар канали ман ҳастам пурра тамошо кунед, гӯш кунед ва баъд савол диҳед. кадоме ки агар дар он ҷо набошад, баъд метавонам ки ба ҳамун саволи шумо ҷавоб диҳам. ҳамин рӯз як видео партотам оиди отказ, яъне рад кардани додани вид на жительство. баъди вай зангҳои телефонӣ, паёмакҳо зиёд шуданд ва ман ҳаминро илова бар шумо мекунам ба саволҳои шумо. бо кадом сабабҳо аниқ вид на жительство отказ мешавад, яъне рад мешавад, ба шумо дода намешавад? Якум депортатсия, дуюм запрет, яъне ки агар шумо пеш аз ҳамон 15 март, яъне пештар, яъне ки депорт шуда будед, қарор доред дар даст ё запрет шуда будед ва метавонанд ки ҳамон вид на жительствои шуморо отказ кунанд, рад кунанд, надиҳанд ба шумо, агар ягон қонуни амнистия қабул нашавад то он вақта. ва сеюм делаи ҷиноятӣ, агар делаи ҷиноятӣ содир карда бошед, он дела қатъ карда шуда бошад ё ки баъди супоридани ҳамин ҳуҷҷатҳо барои вид на жительство баъди вай шумо делаи ҷиноятӣ нисбати шумо оғоз кардан бо сабабҳое ки ягон ҷиноят содир кардед. ғайри ин аз 6 моҳ зиёд дар дигар давлат зиндагӣ кардед. масалан гирем ҳозир пандемия коронавирус сабаб шуда метавонад. агар пеш аз ин проблемаи коронавирус шумо ҳуҷҷатҳои худро барои вид на жительство супоридед, аммо ба дигар давлат рафтед, 6 моҳ зиёд зиндагӣ кардед, дар ин хусус шумо наметавонед яъне ки вид на жительство гиред, нисбати шумо отказ мекунанд. хешовандони наздики шумо ҷинояти вазнин карда бошанд, он ҳатман тасдиқ мешавад, аниқ мешавад ва нисбати шумо отказ рад мешавад ҳамон вид на жительство. ё ки ҳуҷҷатҳои асосии шумо дар байни ҳуҷҷатҳои шумо хатогиҳои зиёд бошад, яъне ки ба якдигар мувофиқат накунанд. яъне ки ҳуҷҷати асосӣ кадом мешавад? шаҳодатномаи таваллуд, паспорт, хати ЗАГС, диплом, ҳаминҳо мешаванд. ғайри ин ЗАГСи ғайриқонунӣ карда бошед, агар вай тасдиқ шавад, вид на жительство отказ мешавад, рад мешавад. ғайри ин маълумотномаи ВИЧ СПИД надошта бошед дар байни ҳуҷҷатҳо, барои ин ҳам отказ мешавад, рад мешавад. қоидаҳои муҳоҷиратро вайрон карда бошед, яъне дар дигар шаҳр зиндагӣ кунед, дар дигар шаҳр ҳуҷҷат карда иста бошед, ана ҳаминам отказ мешавад, рад мешавад. ғайри ин зиёди шумо савол додед ки вақте отказ шуд, мо ҳатто ба суда муроҷиат кардем, нашуд, чӣ кор кунем? ғайри ин барои ҳамин чӣ кор кунед? барои разрешение на работа гирифтан ҳуҷҷатҳои худро омода созед, супоред, разрешение на работа иҷоза барои кор гиред, кор ва фаъолият кунед, зиндагӣ кунед. айни ҳол медонед ки ягон сарҳад кушода нест, шумо наметавонед рафта то 15 сентябр ҳуқуқ доред ки дигар намуди ҳуҷҷатгузорӣ кунед. барои ҳамин истифода баред аз ҳуқуқҳои худ. метавонед ки ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани разрешение на работа, иҷоза барои кор пешниҳод кунед ва онро гиред, кор ва фаъолият кунед, зиндагӣ кунед. саломат бошед, дар амони худованд бошед.